ҳамада салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали Асим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Ҳолатҳои ғайриодӣ, ҳолатҳои аҷоиб бисёр вақто метавонад рух бита. И хубай, но безебиша меяй ки на ҳама ҳолат да дастат метавонад ки камера боша. Ты меня снимаешь? Нет. Хорошо тогда, давай. Не, ҳозир ҷои гап хато меша, барое ки ҳама телефон дора ва телефонаи ҳама камера дора. ҳамин хотир бардорам ки ҳолатҳо да шумо ки ғалтид инстаграмада снимат кунед роӣ кунед. Нет. Ну, а дигар сайтон не, реальный. Нет. Ва бардоро, ҳозир дар видео ҳама ҳолатҳоро тамошо мекунем ки редко, слишком редко меша ҳолате ки ну яъне ки ҳолат метавонад рух бита, но просто чиқегу момент ёфт намешавад ки тамира ба навор бигири, ёки успет намекунӣ, ёки дар ҳамон вақт телефонот заряд надора, ёки наметавонӣ короче. А дар видео уже метавонем мо бинем, барое ки ҳама хел момент ғалтидагиай. Ва бардоро ссилка дар комментария видео закрепи карда, шумо метавонед ки гузашта регистрация кунед ва ба бурди ҷангор бозингаро сумкор кунед. Асобида бардоро промокода истифода бурданашо фаромӯш накунед ки шумо метавонед ба ёрдами промокод бонус ба даст биёрен ва ба ин бонус метавонед ки бозӣ кунед ва баъдан сум бурд кунед. Ссилка ва промокод дар комментария закрепи чидагиай. Ҳоҷи бардоро барое ки ҳаёто осон кардан ҳар намуд транспорту ҳастае ки каждый транспорт барои махсус кор пешбинӣ шудагиае. Не ки дар ягон ҳолат мотоцикл барои грузоперевозка пешбинӣ шудагӣ нестае. Ну, естественно, доставка, поставка ихе чизо понятно, но грузе ки ҳозир мебинед, мотоцикл барои кор нест. Но барои ихел груза дар мотоцикл бурдан ягон танқисӣ нестае. Яъне ки чихеле ки меган дони ҳила чӣ покришкаро дар мотоцикл мебарӣ. Равиш нашидан. Короче, бародаро, барои оне ки шумо покришкаро бутонем бор кунед дар мотоцикл бурда, не багажник насозем. Просто арӯз доштан накора, тамом. А что, так можно было, что ли? Бале, ҳозир шумо мумкин бигӯед ки вообще дихтада неудобнай, но зато дӯст медора ку. Главное даиҷа любовь боша, покришка проблема нестай. Но то, что ки мотоцикл дай бо покришкаи машин бурдастай. Но главное покришка боша, машин ёфт мешава. Но это не точно. Ва, ну, ма фикр мекунам ки дихтада бояд неудобно набоша, барое ки, ну, шофёра шумо бинед ки ба як каскаи холиқша заштид кадастай, аз заштаи дихтара бинед. Главное ки он кас дар натай покришкаро. шумо бардорои балона тамошо кунед ки чӣ намуд омадестай ва ба чӣ намуд скорс омадестай ва раҳора чӣ хел тай мекунад, чӣ хел мекова. Ну, фикр мекунед ки искусственный интеллект қати управлят мешава колесо ва худаш яъне ки хича управлят када омадестай махсус ба сари ҳамин одама ки шумо тамошо кунед ҳамон қадар препятствиёро мегзара меоя, именно ҳамин одама мезана. Чӣ кор метавонад боша? И бача бывший шиномонтажника ёки ягон мошин даи балона сахт кардагӣ нестай? На тебе, получай. А не, и бача ҳамҷа шитае ки балон задаш, и ҳамун бача ҳастае ки мотоциклда балонро овард ва и балона дихтар роӣ кардагиае. Дихтаре ки дар пишти шитагӣ буд. Албатта ки бисёри одамо ҳозир фикр мекунанд ки ну главный машин дошта бошӣ, сум дошта бошӣ барои машина харидан. А машина ай карда тонистан, туғрия ёд мегирӣ. А права чӣ? Правара хайда дер рождени ягон кас туфа мекунад. Вагарна и хел шофёра бо ин машин чӣ хел метавонем фаҳмонем? ё ин ки зарулём дихтаре ҳастае ки паренаш изменят кардааша, ё ки наоборот зарулём парене ҳастае ки арӯсаш кидаташ кардае. Не, чӣ тасаффалини бисёри бач ба фикрам бародари покришкаҳо ба ҳам покришкаҳое ҳастае ки ҳам дихта оварда болои сараш. Ё ин ки не. Да ты заебал. Балоне ки ҳозир омад дар дрини идора у бачара зад, зи самоуправляющий балонае ку худаш хича мақсад идора мекунад. Скорее всего, дар ҳамин машин ҳамин хел балонот задагиае. Ва ҳам балоне ки хурдира зад яке аз ҳамиҳое. Ты втираешь мне какую-то дичь. Короче, бардор ман қадар метавонам фаҳмонда, по-другому шумо фаҳмонед ки кие вообще. И чӣ хели ҳайкие. Ну ҳамин қадарш аниқ метавонам тон гуфта ки ман намехостум ки паҳат ҳамсояи мо боша. Бардоро хотиррасон кунам ки дар канали мо конкурс гузаштаестай ва дар ин конкурс 86 та призай. Ҷои якм як хонага, дута сечкаи дига, дута Opel, якта Nexia, 50 дона телефон, 30 дона телевизор. Одаме ки аз ҳама билет бисёр мегирад, телефони Samsung Galaxy S20 ё ин ки суми ӯ, яъне 100,000 рубл туҳфа карда мешавад. Чиқадр шумо дар ин конкурс метавонед ки иштирок кунед. Номерои карта ву WhatsApp бардор дар рӯи экрани шумо ҳастад. Як билет 700 рубл нарх дорад.
дар ҳамин карта суми билетонро мегзаронен, чанд билете ки мехоҳен гирифтан сумша мегзаронен ва чекша қати ному фамилия ва номери телефонтон дар номерои WhatsApp роӣ мекунед. Аз он тараф билета дар шумо роӣ мекунанд. Общи 3800 билетай бардоро 1500 дигараш мондагӣ. Ҳаракат кунед. Ки бародаро Карлсона ёд дора дар бораи мисол афсона ҳастай? Нет. А ки дар ҳаёти оддии дегаира? Марҳамат бародаро. Албатта ки боло ба болои кришаҳо намепара, но один ва один точ в точ Карлсона, яъне ки ба фикр ки чертёжи ҳамин чира рӯи ҳамун Карлсони сохтагии худашда. Ну хай зато чи хеле боша набоша, ай дигар велосипедистода тезтар мерава. Ва ягон кас агар бгаша ки да фрак, ну хафа намешава, барои ки реал чизе ки реал не бояд одам хафа нашава. Боз бисёри одамон мегӯяд ки ту намехонӣ, ту беақлӣ, ту айдаст ягон кор намеяд, пага оянда калон мешавӣ, дизд мешавӣ, ғоратгар мешавӣ, мисол роҳзан мешавӣ, ягон чиз дига мешавӣ меравӣ. Не бародаро, ҳамин кор хатое. Агар ки ну мисол шуморо дар институт агар пештон кардан, аз институт мисолиё ки ай мактаб сиртон кардан ва охирон айдимтон маълимтон бигӯяд ки ту фақат дизд мешавӣ меравӣ, ну агар ту реалне айдаст ягон кор ная, ну хирсан наша, ин кор дар реали зиқша, барои чи ки ну зиқ наша барои оне ки дизд мешавӣ, барои ин зиқша ки айдаст ҳамин дизди ҳам намея. Агар ну беақл бошӣ. Барои ақл дар ҳамин корам дар корай. Яъне ки бародаро наглядни пример ира бинен ки диздак меоя, мопедшо маҳан мекуна, ай дасти занак сумкаша медизда, мегреза ба дигар тараф мерава. Албатта ки духтара ё ки занака да камера хуб дида намешава, сразу сараш кор мекунаву мопеди дизда медизда. Ин мисли ям приколи ҳастай ки мега таксира кидат кардам, мега чӣ хел, мега сумша додуму нашиштам. Ва ҳамада ман ҳолати занака метавонам тасаввур кунам ки вақте хонаш мерава, хонашон да мисол мепурсанд ки ай куҷо мотоцикл ёфтӣ? Ай занак мехеза мега ки мара ғорат кардан. То есть где логика? Занак вроде хона мея, мопед хати. Мопед хари нарафта. Меган ша яки ҷо омад, меган мара ғорат кардан. Естественно, ера меган чара ғорат кардан ё ту ғорат кади. Ман фикр мекунам ки амин диздак даи қадар меҳнат кардан дар корам просто метавонист гӯё бага ки сумката мара мопеда биги. Палубон ман фикр мекунам ки дар дасти занак у қадар суми нестай ки мопеда харида шава ба усум. Албатта ин хел ҳолата ҳеҷ кас интизор набуд ва аямада интереснагиш дар чие ки одаме ки амир чира ба навор гирифтагия чӣ хел ӯ именно дар ҳамин вақт камераша гирён кард ва ӯ чира мехост снимат кунад ки дар камераи хел чиз пар афтид. Но ин муҳим нест ки ӯ чира мехост снимат кунад, муҳим ҳамие ки ин кора тонист ки ба навор бигира. Тамошо кунед шумо бародаро мошинигии шамола ки полности кришаи зданира мегира мепарона мебара. Интересно ки сахтии шамола бинен ки криша мепара, не ки шапкаи мардак сараш намепара. Скорее всего нав калкадагия сарша сарот накал кадаги медони шапка чӣ мечаспа. Бале меҳмон нохондара на ҳама дӯст медора, но мешава ҳамин ҳолатое ки меҳмон нохонда хонаи мия ва ӯра пеш кардан, хуб хай айрӯи одамгарӣ намешава. Но вақте ки ин меҳмон хонад мия чикор бояд кунем? фикратно дар комментария нависин. Ва ҳатто бардора баъди рафтани ин меҳмон духтар гирия дора ором намешава, як хеле рафтор кардааст ки мумкин ин парини пешинаш бошаву ё ҷидо шидагӣ бошанд ва ӯра сир кардааст хонаш. Ма бардора ростиш нафаҳмидам ки духтар тарафи ӯ чӣ гуфт, но ҳам хел предположение аст ки ӯ ҳам хел гуфтак. Раз ки ӯ аймада хушрутара бра гумша пеши гове худут набинама дига. ин бача ягон кори бад намехост, просто мехост ки шӯхӣ куна духтаро хати ва ӯра газови сигнал хати ӯра яъне ки метарсона. Ну, ба ҳамин дараҷа метарсонад ки духтари бечора телефонша мепартоя ай дасташ. Ну ҳам хел рефлекси тарсидан ҳам хел боша ки вақте ягон чиз дастай ябора биҷиқи сахт ё ки сини ақиб партой по дворовому футболу блядь. Чӣ па сини ов именно? Но иша ҳама нафаҳмидам бародаро ин духтар чӣ гуфтак, чизи гуфтагия вақте ки телефон ай дасташ ғалтид, но ҳама хел ма фикр мекунам ки ҳам хел гап гуфтагия. Сигнал да бародаро шумо бумеранга медонед, на? А дидагиен санҷоби бумеранга. Наида бошин марҳамат. енот бародаро хона меояд ва мехоҳад ки ба входи ки барои пишако кардагия. Бале бародаро пишако ҳам ҳуқуқи шахсишон баланда ҳаёдан да камтар ҳам нест. Ба фикрам ки хелеш слишком
баъд кардаган ай одамдам ҳуқуқ бисёр доранд именно пишакое ки занно духтарро доранд барои ҳамин одамон мегӯянд кошки пишак мебудам амиёра дида бошим бародаро гап дар бораи ине гап дар бораи ки енот мехоҳад ки ба амира хонадроя ягон чира ҷебс куна не ки не и хона ахра надорам ман фикр мекунам ки дар ҷое ки и пишак ҳастай ягон кас намегзара ҳамин хотир хазяйкаи хонашу надорам бале бародаро ҳози матрасо ҳам хеле ҳастанд ки ура ягон хе қабида намешавад да любой хе бихабша неудобно ура бурда наметавонӣ ва ин мардака калаш кор кард ки ба калаш кор кунад ну то есть в буквальном смысле ба калаш кор кунад марҳамат ёд гирем заодно гардан такачат мекунӣ шум доставщики матрасша бародар дига ай сипаси видео намебароям ман кори навода мегзарам бародаро савол шумода ҳоз намеҳози ман видеоро пауза мекунам бинависен ки ҷинси ҳамаи фил чияй мард ё зан ҳози нависен ман видеоро ҳуй мекунам баъдан баъд охиронда мегӯм бале ин духтар мехоҳад биёяд дар пеши фил сурат бигира но не мутаассифона барое ки и фила дарозаи хобуташ ва ҷинсиш мард аст скорее всего барое ки мард марда дар ҳама ҳолат мард мемона ҳатто ки як чанд тона ҳам вазн дошта боша барои мардое ки бузбалаи баден комплексоват накунед главное ки хоботат дароз бошад тамом бародаро дар раҳ рӯ албатта ки шумо бояд аккурат набошен аз транспорто но вақте ки одамо ба магазинҳо медороянд ну более чихе бигӯм хеле спокойнитар мегардам барое ки дар оҷа мошин намезанашон бале метавонад ки мошин назанад тане ки дигар намуди транспорт метавонад ки бизанад дар европа ва америка масалан одамои инвалидо ну хай технология оҷа пешрафтае ки метавонанд махсус транспорт дошта бошанд ки удобна тезтарак дигарора инвалид ну то есть ки якҷо ба як ҷои дига гузаранд лекин баъзе вақтҳо ҳам хеле мешавад ки ин намуди транспорт аз идораи худ мебарояд ба танаи усталба баромадан ну ин чизи ягон ғайриоддӣ ҳам нест ман фикр мекунам ну бале агар ки барои бачаҳо боша но шумо дар куҷо дидем ки дихта ба болои усталба бироя ну усталбае ки шумо дар назар дорем ура гуфтани нест ира бинен далчи ки мебироя ва бо турник мезанад нависен ки мехостем ки арӯстон спортсменка боша ё ки метарсем ну опаснитара яке ягон нарушение мекунем ну короче касе ки мехоҳад ки арӯз спортсменка боша аввал хитонзал бирем ва пеш айбазанӣ гирифтан ягон бор спарринг кунем қатиш ну просто чисто ради прикол гуфтам хеш хубаш ну бисанҷем ки зуруш ба шумо нараса бародаро фикр кардам дар комментария печат кунен видеои нав интизор бошен ҳамада хайр видеои нав намешавад бародаро ман гуфтам ку матрасника